бачаҳои азиз, ба дасти мо боз як китоби тоза нашр расид. ин китобро барои мо Гулнисо Ризвоншоева навиштааст. Саёҳат бо ҳадияча унвон дорад ва аз 9 боб иборат мебошад. Оҳубара, ҳамсояҳо дар меҳмонии мо, Оҳубара ба гап даромад, саёҳати аввалин, Марко Поло кист, ба тамошои бузҳои пармашох, Донуяк ё ҳадияча, Гург аз чӣ метарсад ва Уриал чист? Китоб ин тавр оғоз ёфтааст. Бобои қариб 70 солаи ман сайри кӯҳро дӯст медорад. Зуд ба сайри кӯҳу дара мебарояд. Имрӯз ҳам пагоҳии барвақт борхалтаю асо ва дурбинашро гирифта рафт. бори ман аз падарам пурсидам: падарҷон, вақте ки бобоям ба сайри кӯҳ меравад, чаро бо худ дурбинро мебарад? Барои он ки ҳайвоноту паррандагони кӯҳистонро ба ҳузур тамошо кунад, ҷавоб дод падарам. Бобоям одатан ба сайри кӯҳ саҳар мерафту бегоҳ бармегашт, вале баъзан 2-3 рӯз он ҷо мемонд. мо парешон мешудему баъди бозгашташ сабаб мепурсидем. механдиду мегуфт: парво накун, ман дар кӯҳ мисли нахчир мегардам. ин бор ҳам вай бегоҳи рӯзи сеюм баргашт. рост ба боғ рафту маро ҷеғ зад: далерҷон, ин ҷо биё, бароят оҳубара овардам, гуфт ӯ бо табассум. Ваҳ, чӣ зебояку хушрӯяк аст. Чашмонаш мисли ангур сиб сиёҳанд. Хостам сарашро сила кунам, ки бобоям гуфт: ин ҳоло ба одам одат накардааст, аз мо меҳаросад. Бобоҷон, инро аз кӯҳ ёфтед? Ман, ҷони бобо, одатан дар думани кӯҳ дам мегирам. ин дафъа рафтам ки ин бечораяк дар ҳамон ҷо беҳуш хобида буд. гумон кардам ки мурдааст. санҷида бинам, дилаш оҳиста оҳиста метапад. чанд дақиқа пас ба худ омада чашм кушод. хайрият ки вайро пештар аз дарандаҳо ёфтам. бобоям лаҳзае андеша карда гуфт: вай ҳанӯз ширмак аст. оҳу ҳеҷ гоҳ бараашро танҳо намегузорад. ба модараш ягон ҳодисаи нохуш рӯй додааст. вайро шир доданд дар кор. шикамашро бин, ба пушташ часпида аст. бегоҳ Иброҳими духтурро даъват мекунем, ки ба захмаш марҳам бандад. ту ҳозир рафта камтар шир биёр. ман як пиёла шири гарм овардам. бобоям гуфт: ҷони бобо, рафта ба модарат бигӯй, ягон шишаю пистонак ёфта диҳад, оҳубара аз пиёла шир хӯрда наметавонад. ҳамин тавр далер ба оҳубара номи зебо мегузорад: ҳадияча. бегоҳӣ ҳамсояҳои наздикашон, амаки Хӯрамшоҳ, Давлатбек ва Хусрав омаданд. дӯстони далер ҳам омаданд. азбаски ҳаво гарм буд, дар кати рӯи ҳавлӣ нишастанд. модараш дар пеши меҳмонон дастархон кушод. ҳамсояҳо аз бобояш дар бораи оҳубара пурсон шуданд. бобо воқеаи ёфтани оҳубараро ҳикоя карда, амаки Давлатбек дар бораи оҳу ва нахчир нақлҳои аҷоиб мекунад. ҳангоми суҳбат амаки Хусрав дар бораи гӯсфанди Уриал ва бузи пармашох нақл мекунад. аз рӯи гуфти ӯ шумораи ин ҷонварон хеле кам мондааст ва дар ҳолати нестшавӣ қарор доранд. барои ҳамин онҳоро ба китоби сурхи Тоҷикистон дохил кардаанд. акнун бачаҳои азиз, албатта шумо донистан мехоҳед ки оҳубара чӣ воқеаҳо аз сар гузаронд, гӯсфанди Марко Поло чӣ гуна мешавад ва худи Марко Поло кист, инчунин Уриал чӣ маъно дорад ва бузи пармашох чӣ гуна ҳайвон аст. агар мо ба ин саволҳо ҷавоб гӯем, кори хуб мешавад, вале кори хубтар ин аст ки худатон ин китобро аз китобхонаи мактабатон гирифта мутолиа кунед. саёҳат бо ҳадияча ба китобхонаи қариб ҳамаи мактабҳо расидааст, зеро адади нашр зиёд аст: 12,000. воқеан ногуфта намонад ки китоб оҳангу сабки афсона дорад, яъне оҳубара боре ба сухан медарояд ва ба бачаҳо нақлҳои аҷоиб мекунад. албатта бачаҳо дар оғоз метарсанд, зеро пештар сухан гуфтани ҷонваронро нашунида буданд, аммо ба зудӣ одат мекунанд. оҳубара ба бачаҳо боре чунин мегӯяд: аз ман натарсед бачаҳо, пештар биёед. ман фаҳмидам ки шумо дилу нияти пок доред. мехоҳам барои амалӣ шудани орзуҳоятон ёрӣ бирасонам. ту мисли инсон гап мезанӣ, бо тааҷҷуб пурсид далер. ҳа, ман оҳубараи сеҳрнокам. чаро бобоям туро захмию минҷор ёфтааст? мепурсад далер аз оҳубара. модарат куҷо шуд? оҳубара саргузашташро ин тавр оғоз мекунад: дар ҷое ки галаи мо мечарид, алаф тамом шуд. саргала қарор дод ки ба ҷои сер алафтар равем. азбаски ман хеле хӯрдам, ману модарам аз ҳама қафо мерафтем.
ногоҳ кӯҳпорае ки мо аз болояш мегузаштем канда шуд. ба модарам чӣ шуд намедонам. вай шояд ҷар шуда ба поёни кӯҳ афтод. аммо ман бо ҷисми хурдакакам дар ҳамвории миёни кӯҳ афтидам. азбаски ин кор ногаҳон рух дод, ман фурсат наёфтам сеҳрофарӣ кунам. бачаҳои азиз, аз ин китоб шумо бисёр меомӯзед. ҷонваронро дӯст медоред, онҳоро дигар озор намедиҳед ва ба нигоҳу бинашон ҷиддӣ машғул мешавед. китобча басо рангин мебошад. барои ин афсонаи аҷиб Мирзо Фирӯз Сулаймонов расмҳо кашидааст. навакак тамошо кардед ку? бори дигар хотиррасон мекунем, китобчаро бо теъдоди зиёд қариб 12,000 нусха Вазорати Маориф ва илми Тоҷикистон ба нашр расондааст. мо ба ҳамаи онҳо ки дар чопи ин китобчаи зебо саҳм гузоштаанд ва ба ҳамаи онҳо ки ин қиссаро бо диққат мехонанд ташаккур мегӯем. хуш бошед бачаҳои азиз. китоб хонед, китоби бисёр хонед.